нархи арз. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 июл эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон дар бозори арзи кишвар 100 рубли русӣ 17 сомониву 18 дирам арзиш дорад. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1051 сомониву 6 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон $100 баробари 1037 сомониву 98 дирам мебошад. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои лондон асри дирӯз $1719.5 барои 1 унс таъин шуд. тазбиди нархи миёнабонкии тилло ҳаррӯзи муомилоти тиҷорӣ дар соати 10:30 субҳ ва 15 баъд аз зуҳр ба вақти гринвич анҷом меёбад. натоиҷи тазбит ба унвони маҳак дар муомилоти шимши тилло дар саросари дунё мавриди истифода қарор мегирад. барои муайян кардани баҳои тилло 5 бонки лондон ширкат мекунанд ва миёни онҳо тилло доду ситад мешавад. бозори тиллои бритониё London Gold Market Fixing Limited маркази нишондиҳандаи асосии нархи тилло мебошад, ки аз ҷониби истеҳсолкунандагон, харидорон, сармоягузорон ва бонкҳои марказӣ дар саросари ҷаҳон васеъ истифода мешавад. нархҳо аз ҷониби Ассотсиатсияи бозорҳои тиллои Лондон бо доллар барои 1 унсия муқаррар карда мешаванд. Ассотсиатсияи байналмилалии тиҷорати тилло дар Лондон бозори савдои яклухти биржаи тилло ва нуқраро намояндагӣ мекунад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бошка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $105.69 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бошка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswhite Oil New York $101.98 муомила шуд. то 1 июли соли 2022 дар тоҷикистон 2979 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шудааст. шумораи корхонаҳои аз фаъолият бозмонда дар ин давра тибқи маълумоти вазири саноат ва технологияи нави тоҷикистон Шералӣ Кабир ба ҳолати то 1 июли соли 2022 673 ададро ташкил медиҳад. аз ин 583 корхонаи мавсимӣ буда 77 корхона фаъолияташ ба тамом қатъ шудааст. шумори чунин корхонаҳо дар тоҷикистон 25 адад, вилояти Хатлон 13, Суғд 47 ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 5 ададро ташкил медиҳад. Шералӣ Кабир дар нишасти матбуотие ба рӯзноманигорон гуфт, сабаби аслии фаъолият накардани ин корхонаҳо дар он аст, ки онҳо дар марҳилаи барҳамдиҳӣ ва муфлисшавӣ қарор доранд. вазир изҳор намуд, ки аксари ин корхонаҳо мушкили молиявӣ дошта, бисёре аз онҳо аз андоз қарз доранд ё ба бонкҳо баҳсҳои амволӣ доранд. инчунин қисмати аз корхонаҳо бо сабаби фарсудашавӣ ё мавҷуд набудани таҷҳизоти зарурии истеҳсолӣ, надоштани иҷозатнома ва харидор надоштани маҳсулоташон дар бозор кор намекунанд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ 19.1 миллиард сомониро ташкил дод. бино ба маълумоти расонаикардаи вазорати саноат, ин рақам дар муқоиса бо даври мушобиҳи соли гузашта 17.3% ё 2 миллиарду 800 миллион сомонӣ бештар аст. дар ин давра ба маблағи 887 миллион доллар маҳсулоти саноатӣ содир шуда, аз ҷумла 677 000 тонна семент, 49 900 тонна нахи пахта, 278 300 тонна ангишт ва бештар аз он содир шудааст. аз рӯи маълумот дар авоили моҳи июли соли ҷорӣ ба бахши саноат 2 миллиарду 400 миллион сомонӣ сармоя ҷалб шудааст. тоҷикистон алоқамандии нисбат ба ҳамкорӣ бо Туркия дар заминаи истиқроҷи тилло ҳавасманд аст. Ашраф Гулов, сафири Тоҷикистон дар Анқара, зимни мусоҳиба бо нашрияи Туркии Дунё гуфт, Тоҷикистон қасд дорад бо Туркия дар заминаи истихроҷи тилло, маводи маданӣ, коркарди пахта, тавлиди алюминиум ва дигар заминаҳо сармоягузории муштарак анҷом диҳад. ба гуфтаи сафир, дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон ҳудуди 90 ширкати туркӣ ва тоҷики туркӣ фаъолият мекунанд. Гулов ҳамчунин нишон кард, ки бо ширкати туркӣ дар мавриди сохти муштараки корхонаҳо музокирот сурат гирифта истодааст. вай амалкарди созмони ҳамоҳангӣ ва ҳамкории Туркия ТИКО дар Тоҷикистонро, ки ба иҷрои тарҳҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ машғул мебошад, мусбат арзёбӣ кардааст. ба гуфтаи Гулов, бо ҳимояи ТИКО дар Тоҷикистон даҳҳо тарҳ бо арзиши ҳудуди $50 миллион иҷро шудааст.
нимсолаи аввали соли 2022 ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар тоҷикистон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 17.3% афзуда, дар ин давра ба маблағи 19 миллиарду 100 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол шудааст, ки 2 миллиарду 800 миллион сомонӣ зиёдтар нисбат ба нишондиҳандаи соли гузашта мебошад. ба гуфти Шералӣ Кабир, вазири саноати Тоҷикистон, ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолшуда ба истиснои нерӯи барқ, об ва маҳсулоти чопи полиграфия 26.3% афзуда, Тоҷикистон аз рӯи суръати афзоиш дар байни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил боз дар ҷойи аввал қарор гирифтааст. Аз ҳаҷми умумии маҳсулоти саноатӣ дар Тоҷикистон истеҳсолшуда 57.2% ба саноати коркарди кӯҳӣ, 26% ба саноати истиқроҷ ва 18.4% ба бахши энергетика рост меояд. Аз низ зиёди маҳсулоти саноатӣ 58.3% дар вилояти суғд истеҳсол шудааст. дар зарфи 6 моҳ содирати ангишт аз Тоҷикистон қариб 15 маротиба афзуда, дар ин давра ҳудуди 279 ҳазор тонна ангишт ба хориҷи кишвар интиқол дода шудааст. Ин дар ҳолест ки дар ҳамин давраи соли гузашта ҳамагӣ 19 ҳазор тонна ангишт содир шуда буд. дар ин давра ҳаҷми содироти молу маҳсулот аз қабили маъдани тозашуда 190 ҳазор тонна, семен 677 ҳазор тонна, нахи пахта ҳудуди 50 ҳазор тонна, маҳсулоти дузандагӣ 12 миллион доллар, пӯст 2,1 ҳазор тонна, хушкмева 18,6 ҳазор тонна, нӯшокиҳои ташнашикан 6,6 ҳазор тонна ва орди гандум 1,4 ҳазор тонна ба таври назаррас зиёд шуд. дар ҳамин ҳол ҳаҷми содироти риштаи пахтагин, маснуоти ҷуроббофӣ, абрешин ва маҳсулоти консервшуда кам шудааст.